Ассалому алайкум, дӯстони меҳрубони ман. Пирожнии бархатни. Ба мо лозим аст 6 дона тухм, 6 қошуқ шакар, 6 қошуқ орд, 1 пачка разрыхлитель, 18 грамм разрыхлитель дар корай, кремуш боша, шеф-дукат, сахарне пудра. Бисквита мепазем, ба ду қисм тақсим мекунем. Дар ҳар як қабаташ бошад, крем мемолем, ай болош бошад украшение мекунем.